ҳам телефона заряд мета ва ҳам худаш наушникае ки метавонӣ наушника смела истифода барӣ. Ин наушникҳо барои фурӯш нестанд ё чиста барои одамое ки телефон мехаранд падаркаранд. Салому алайкум, умедворам ҳама каса созани хубен. Қатъи шумо ай магазини Greenphone Сайфулло Одинаевай дар канали Сайф Мобайл. Бародаро, умедворам ҳама каса созен. Имрӯза видео, имрӯза аксияи мо ба қаги бад мешавад. Барои чӣ? Барое ки ҳар як тае ки шумо ай имрӯз иборатан то рӯзи 10 июн телефон мехарен, фарқ надорад чӣ телефон, айноки билайн сар кардаги то iPhone 15 Pro Max чӣ телефоне мехарен, просто ё ки повербанк ё ки наушнике ки ҳам телефона заряд мета ва ҳам наушникае ки метавонӣ смела истифодаш барӣ. Чӣ хеле ки маъқултонад, хоҳен инаш, хоҳен инаш. Касе ки телефон заказ мекунад ай магазини мо то рӯзи 10 июн и аксия давом мекунад ва якта наушник падарка мегира. И вибор дар шумо ай. Хоҳен наушник гирен, хоҳен повербанк гирен. Кадомеш ки шумо дар маъқулай ва ҳамагӣ аксияи мо чӣ хеле гуфтем то рӯзи 10 июн давом мекунад. Успед кунен, дер накунен, ба фикри ман вақт камай. Бисёри одамо фаҳмидем ки зиқ шидан барое ки рӯзи 25 май аксияи мо тамом шуд ва ба ҳамун хотир бо яктаги аксияи ба қаги сар додем ки и карат фикр мекунам наушник и повербанк. ҳам наушнике ҳам повербанк ё ки хоҳӣ просто так метавонӣ повербанки 10,000 мача падарка бигирӣ. Телефон хариди, фарқ надорад чӣ телефон. Nokia ҳам ҳастай, Samsung ҳам ҳастай, Redmi ҳам ҳастай, Tecno ҳам ҳастай, Infinix ҳам ҳастай, Itel A70 ҳам ҳастай. Фарқ надорад чӣ хеле телефон мехарӣ, падарка мегирӣ ё ки наушник ё ки повербанк. Любое время номерои болои экрана метавонӣ занг бизанӣ ё ки дар WhatsApp нависӣ. Фарқ надорад дар ҷои дар Россия, дар Тоҷикистони, дар Қазоқистони, фарқ надорад. Ҳама шаҳрҳои Россия доставка дорем, Тоҷикистон ҳам ҳама шаҳрҳош доставка дорем ва агар шумо дар Қазоқистон ҳам бошед метавонем ки у тараф ҳам роҳӣ кунем. Москва куҷо кадом метрое ки мехоҳем мебарем дастрас мекунем ё ки кадоме омоданӣ марҳамат адресои мо шаҳри Москва метро Савёловский 4 выход на брои павильони P36 мешавад. Метавонед смела биёнед пеш харидорӣ кунед ё ки метавонед заказ кунед. Мо шумо дар метавонем дастрас кунем. Кадоме ки документ надорад хона буромада наметавонад смела занг биза заказ кунед. Мо шумо дар мебарем дастрас мекунем. Бо қиматон дар барори кор мо заказатон ажда дорем.